пайғамбарамон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ин корро бар ҳар яки мо ва шумо таъкид карданд ва манъ карданд ва гуфтанд ки ҳар касе ба ин кор даст мезанад гунаҳкор мешавад. ва ҳар яки мо ва шуморо аз ин кор манъ карда гуфтанд ҳеҷ кас ҳақ надорад ки бар ҳосили дигар кас об резад. дӯстони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо хеле ҷолиб аст. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки мавзӯи моро бо диққат хуб гӯш кунед ва барои дигарон ҳам огоҳ шудан дар зери видео агар малол нашавад лайк гузоред, зеро лайки шумо барои паҳн шудани навори мо мешавад ва аз ин навор дигарон низ бохабар шавад. аҷабе нест. пас наворро то охир тамошо мекунем ва дар бораи ин чизҳо маълумот хоҳем гирифт. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо сипосгузорам, зеро тӯли чанд вақт мешавад наворҳои моро бо диққат хуб гӯш карда ҳатман маънои онро мефаҳмед. ва аз шумо хоҳиш ҳамин аст ки ҳар як наворе мо мекунем аввал бо диққат ва маънояш гӯш кунеду баъдан фикри худро нависед. рӯзе дар яке аз гурӯҳҳои иҷтимоии телеграм ба як савол дучор шудам ки ҳама шахсоне ки дар он ҷо актив буданд ва онҳоро дар ҳайрат гузоштан буд. савол чунин буд: оё ба зане ки ҳомиладор аст ва аз шавҳараш ҷудо шудааст никоҳ карда мешавад ё ин ки не? вақте пас аз ин савол нигоҳ кардам ки ҳар кас фикри худро мегуфт. нафаре мегуфт ки бале мешавад ва шахси дигаре мегуфт не. ҳангоми ҳомиладор ки шуд, вақту соаташ расид, албатта баъд аз таваллуд ҷоиз аст ки оила барпо кунанд. хуллас ҳамин хел ҳар кас фикри худро ҷавоб медоданд. ногаҳон ба як ҷавобе дучор шудам. фикр мекунам ки ин ҷавоб беҳтарин ҷавоб буд. агар зане ки аз шавҳараш ҳомиладор мешаваду баъдан ҷудо мешавад, ба ӯ никоҳ хонда намешавад, зеро ки аз пушт наздик шудан мутлақо ҷоиз нест. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ин корро бар ҳар яки мо ва шумо таъкид карданд ки ҳеҷ гоҳ бар ҳосили дигар кас об нарезед ва аз ин кор мо ва шуморо манъ карданд. мақсад ҳамин аст: зане ки ҳомиладор асту вақте аз шавҳараш ҷудо мешавад, ҳеҷ вақт бо ӯ зан аз нав никоҳ ва оиладор шудан мумкин нест. дӯстони азиз, баъзан бисёр суолҳое ҳаст ки на маъно дорад ва на як маънии хос. аз ҳамин сабаб ҳар суоле ки мешавад аввал аз уламоҳои худамон пурсед, баъдан ҷавобашро хоҳед гирифт. хуб дӯстон, ин баъд наворҳо нисбати чунин муомила байни зану шавҳар, рафтори онҳо зиёд мешавад. барои боз ҳам зиёдтар шудан дар зери видео лайк мегузорем ва дар шабака ки меҳмон мешавем подписатсия мекунем. иншоаллоҳ беҳтарин наворҳо ва беҳтарин мавзӯъҳоро баҳри шумо хоҳем кард. худоёро мададгори шумо бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.